салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. дирӯз маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд ки Барселона рақибони худро дарёфт кард. Чемпионати имсола дар формати Нави баргузор мешавад ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки каме оиди он маълумот диҳем ва баъд оиди рақобатҳои Барселона сухан кунем. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, бозиҳои топ чемпионатҳои аврупоӣ бо ҷӯшу хуруш идома дорад. Камбек, голҳои зебо ва натиҷаҳои ғайричашмдош талакаи манзури мухлисон шуда истодаанд. шумо метавонед тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. инак акнун дар Лигаи Чемпионҳо марҳилаи гурӯҳӣ намешавад. ба ҷои он марҳилаи умумӣ ё лигавӣ пайдо шуд. яъне монанди чемпионатҳои дохилӣ ҳамаи дастаҳо дар як ҷадвал ҷойгир мешаванд. шумораи бозиҳои ҳар як даста аз 6 то 8 зиёд карда шуд ва ҳамаи бозиҳо бо рақибони гуногун баргузор мешавад. 4 бозӣ дар хона ва 4 бозии дигар дар сафар. ҳар даста аз ҳар як сабад ду рақиб мегирад, аз ҷумла аз сабади худ. масалан дилхоб бошгоҳ метавонад аз сабади якум ҳам реалро қабул кунаду ҳам манчестер ситиро. он гоҳ як бозӣ бо ин дастаҳои қавӣ дар хона доир шуда, дигаре дар сафар гузаронида мешавад. дар марҳилаи умумӣ вохӯрӣ бо дастаҳои кишвари худ намешавад ва на бештар аз ду даста аз ягон ассотсиатсияи дигар иҷозат дода мешавад. масалан Барселона наметавонад ки бо Милан, Интер ва Ювентус якҷо бозӣ кунад. танҳо бо дутои онҳо имкони рӯбарӯ шуданро дорад. дар натиҷаи 8 давр ҷадвали 36 даста ташкил карда мешавад. ҳамин тавр 8 дастаи беҳтарини муайян карда шуда метавонанд мустақиман ба як кашфинал раванд ва дастаҳои аз ҷои 9 то 24 барои ҳуқуқи ба як кашфинал роҳ ёфтан бозиҳои квалификатсионӣ мегузаронанд. дастаҳое ки дар ҷои 25 ва поёнтар аз он қарор доранд аз евроҷомҳо бенасиб мемонанд. афтидан ба Лигаи Аврупо бошад, дар марҳилаи асосӣ нею танҳо дар нокомӣ дар плей-офф имкон дорад. Барселона ба мавсими нави футбол бо нақшаҳои ҷолиб ворид мешавад. имсол даста имконият дорад ки бо ҳайати ҷавон карда шуда ва мураббии нав Ханси Фликт ки бо қобилияти рушди истеъдодҳо ва овардани ғояҳои тоза ба футбол машҳур аст, худро нишон диҳад. дар зери роҳбарии ӯ Барселона кӯшиш мекунад ки ба қуллаҳои футболи Аврупо баргардад. дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо Барселона якчанд бозиҳои калидӣ доир мекунад ки метавонад барои муваффақияти онҳо дар мусобиқа сабабгор шавад. дар варзишгоҳи манжӯӣ каталониҳо бо рақибони қавӣ ба монанди Бавария, Аталанта, Янг Бойс ва Брест вомехӯрад. ин вохӯриҳо ваъда медиҳанд ки ҳаяҷоновар ва сертаваҷҷӯҳ хоҳанд буд, зеро ҳар як даста услуб ва хусусиятҳои тактикии худро ба бозӣ меоранд. дар бозиҳои сафарӣ бошад Барселона бо Боруссияи Дортмунд, Бенфикаи Португалия, Црвена Звездаи Сербия ва Монакои Фаронса мубориза мебарад. ин муқовиматҳо ба каталониҳо имкон медиҳанд ки устуворӣ ва мутобиқати худро дар майдонҳои бегона нишон диҳанд ва инчунин тактикаи нави худро бар зидди системаҳои гуногуни бозӣ санҷанд. ҷадвал ва вақти бозиҳо 31 август эълон карда мешаванд ва мухлисон аз сартосари ҷаҳон бесаброна интизоранд ки санаҳои дақиқ ва вақти ин вохӯриҳои ҷолибро бидонанд. ин мавсим ваъда медиҳад ки пур аз эҳсосот, гардишҳои ғайричашмдошт ва лаҳзаҳои олиҷаноби футбол ва Барселонаро манзури мо мегардонад. ба назари шумо Барселона метавонад зинаҳои болоии ҷадвалро касб карда мустақиман ба даври яккашниҳоӣ роҳ ёбад? кадом бозиҳои дастаро шумо бештар интизор ҳастед? ҳатман дар комментария фикратонро баён карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.